ассалому алайкум дӯстони азиз, дуруд ба ҳамаи онҳое ки мустақиман моро тамошо карда истоданд. Воқеан ҳам фасли зебои тирамоҳ аст, баҳор аст ки айни ҳол мо мустақиман як аксияи бисёр ҳам бузургу бурди тӯҳфаҳоро аз ҷониби ширкати Формула 55 барои шумо пешкаш мекунем ва аз ҳамаи шумо ки ҳоло мустақиман моро тамошо доред ташаккур мегӯем ва ёдовар мешавем дӯстони азиз ки айни ҳол пахши мустақими аксияи мо тавассути сомонаи Формула 55 Формула 55.g дар Instagram, Telegram ва ҳамчунин TikTok-и ширкати Формула 55 аст ки метавонед пайваст шавед аз ҳоло ва пахши мустақими моро тамошо кунед. Ва воқеан ҳам имрӯз барои он нафаре ки дар ин аксия, дар ин албатта пахши мустақим муваффақ мешавад, як рӯзи бисёр хуш ҳам ҳаст. Номи ман Бобо аст ва ҳамроҳи ман бонуи хеле ҳам зебо, хеле ҳам воқеан ҳам пурэҳсосу пурҳаяҷон Хайрина аст. Дуруд Хайрина. Ва фикр мекунам имрӯз барои ҳамаи онҳое ки мунтазир ҳастанду дар ҳамин аксия иштирок кардан рӯзи фархунда аст. дӯстони азиз, вақти он расидааст ки боз як маротиба ҷоизаи асосии бозиҳои моро эълон кунем. имрӯз ниҳоят мо мошини зебои худро ба бозӣ мегузорем. Mercedes CLS. Дӯстдорони Mercedes худашон медонанд ки ин чӣ гуна мошин аст. Фақат тасаввур кунед, имрӯз як нафари хушдоле бо мошини орзуҳояш ба хонааш меравад. бале, воқеан ҳам онҳое ки ҳамин тӯҳфаи асосиро интизор ҳастанд, шояд бештар таваҷҷӯҳ кунанд ба Mercedes SLS. Як тамғаи хеле ҳам зебои ин нави мошин аст ва фикр мекунам баъд аз гуфтани Хайрина шумо ҳам дарк кардед дӯстони азиз ки бояд барои тӯҳфаи асосӣ талош кунанд. Вале боз мо тӯҳфаҳои дигар ҳам дорем ғайр аз он ки ба шоҳҷоизаи асосии ин бозӣ баргардем. бале, барои шомил шудан ба ин рӯйхати иштирокчиён акция чӣ кор кардан лозим буд? Шарти иштирок оддӣ ва фаҳмо аст. Ба фикри ман танҳо онҳои иштирокчии акция шуда метавонанд ки дар ҳудуди Тоҷикистон бошанд ва ба синни 18 ҳалакай расидаанд. Шарти асосӣ барои ҳамаи ҷоизаҳо аз ҷумла Mercedes CLS ин аст ки то поёни рӯзи 17 апрел шумо бояд ҳадди ақал 555 баллро ҷамъ мекардед. Агар шумо 555 хол ҷамъ овардаед, шумо дар бозӣ ҳастед. Мо ба шумо хушомадед мегӯем. бале, воқеан ҳам онҳое ки тавре Хайрина гуфт синнашон ба 18 даромаданд, баъдан метавонанд дар ҳамин бозӣ, дар ҳамин аксия иштирок кунанд. Ва хотиррасон мешавем ки ҳамин аксия сар карда аз 16 феврал ва инак то 17 апрел идома кард ва онҳое ки иштирок карданд, шумораи айди рақамҳо ҳам хеле ва хеле зиёд аст. фикр мекунам имкон доранд ки дар ҳамин бозӣ бурд кунанд ва мо мунтазир мешавем ки аз миёни ҳамаи иштирокчиён танҳо шояд ҳадди ақал 25 нафар муваффақ мешавад. Вале имконият барои ҳама баробар аст. Бале, аммо пеш аз он ки мо ба тақсимкунии фрибет сар мекунем, реклама. Конечно же, мы начнем с бонусов для наших новых игроков. Королевский бонус 10 555 сомони от Формулы 55. За первый депозит ждет тебя на Формуле 55. Зарегистрируйся, внеси первый депозит и забери свой бонус, чтобы начать игру красиво. Твой шанс начать с победы. бале, ташаккури зиёд. Ва дӯстони азиз, қоидаву албатта тарзи бозӣ ҳам он қадар ҷиддӣ нест, хеле осон аст ва албатта мо сараввал якчанд тӯҳфаҳои асосии фрибет ва бонусҳо дорем ки барои онҳое ки иштирок карданд дар ин аксия пешбинӣ шудааст ва биёед намоиши ҳамин фрибетҳоро ба бинандаҳо оғоз мекунем. Хуб, сар мекунем аз албатта он ки 7 фрибет ҳаст бо маблағи 1555 сомонӣ. Яъне 7 нафар метавонад ҳоло албатта 1555 сомонӣ бурд кунад. Баъд аз ин албатта меравад боз ҷоизаҳои дигар ва мо ҳатман пеш аз он ки фрибетҳоро оғоз кунем, барои шумо пешниҳод мекунем. Ва ҳоло бозиро оғоз мекунем аз ҳамин 7 фрибет ки 1555 сомонӣ аст ва онҳое ки таваҷҷӯҳ мекунанд ба экран ҳам таваҷҷӯҳ кунед ва мо тамоми айди рақамҳое ки дар ҳамин бозӣ ҳастанд онҳоро мегирем ва ба барномаи махсус
онро яъне ворид мекунем. шумораи айди рақамҳо хеле ва хеле зиёд аст. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба экран ва воқеан ҳам шумораашон хеле ва хеле зиёд аст айди рақамҳоро. барои ҳамин ҳамаи инҳоро мо албатта мегирем ва копӣ мекунем, мебарем ба барномаи рандомайзер. ин як барномаи махсус аст дӯстони азиз, ки ғолибон муайян карда мешавад ва мо ҳамаи ин айди рақамҳоро ставит мекунем ба барномаи рандомайзер ва ҳамаи он аллакай ҳамаи айди рақамҳо вориди ҳамин барномаи рандомайзер шуд ва мо гуфтем ки 7 дона фрибет ҳаст ки арзишаш 1555 сомонӣ. хуб тамом мегузорем, хайри на. ва оғоз мекунем аз аввалин иштирокчие ки ҳоло метавонад бурд кунад 1555 сомонӣ. ва як қоидаи дигар дӯстони азиз, агар рафту айди рақами як нафар 2 маротиба баромад, ҳисоб нест. танҳо як маротиба метавонад, маротибаи дуюм агар баромад, мо аз бозӣ берун мекунем. ин қоидаи асосӣ аст ки дар бозии имрӯза оғоз мешавад. ва ҳоло агар имкон бошад, бо иҷозат мо шурӯъ мекунем бозиро ва як маротиба мо барномаи рандомайзерро пахш мекунем ва айди рақам дар экран мебарояд дӯстони азиз ки кадом айди рақам ҳаст ва ҳамон соҳиби айди рақам бурд мекунанд фрибет бо арзиши 1555 сомонӣ. рафтем. хуб, айди рақами 1258470 муборак бошад ба аввалин ғолиб. Да, участник с ID номером 125 84 70. Поздравляем вас. Фрибет 1550 сомонӣ отправляется именно к вам. бале. ва акнун нафари дуввум боз ҳам ҳамин фрибети 1555 сомонӣ бурд хоҳад кард. мебинем ки айди рақами чӣ гуна айди рақам ҳоло дар барномаи рандомайзер намоиш дода мешавад баъд аз пахш намудани албатта мишкаи компютер. хуб, 132 155 2 айди рақам. Участник с ID номером 132 15 52. Поздравляем вас, вы наш второй победитель. муборак бошад. ғолиби дуввум ҳам ҳоло муайян шуд ва мегузарем акнун ба ғолиби навбати айди рақамаш чӣ гуна аст. биё таваҷҷӯҳ мекунем. хуб, 101 73 64. Третий наш участник, кто также становится обладателем фрибета 1555 сомонӣ, это у нас участник с ID номером 101 73 64. Поздравляем вас. муборак бошад. ва меравем акнун барои муайян кардани ғолиби чаҳорум. 110 37 02. И четвертый наш победитель, кто также становится обладателем фрибета 1555 сомонӣ, это участник с ID номером 110 37 02. Наши искренние поздравления. муборак бошад ба соҳиби ҳамин айди рақам. хуб, акнун меравем ба ғолиби навбати 125 49 09. муборак бошад. Следующий наш участник-победитель с ID номером 125 49 09. Наши искренние поздравления. бале, дӯстони азиз, бо диққат бошед ва тез айди рақамҳоро навишта гиред. шояд онҳое ки айди рақам доранд, шумораи айди рақамҳоишон зиёд аст. барои ҳамин тезтар метавонанд айди рақамҳои худро бубинанд. ҳастанд одамое ки масалан чанд айди рақам доранд ва имконияти онҳо барои бурд кардани масалан яке аз ҷоизаҳо хеле зиёд аст. хуб, меравем дӯстони азиз. ғолиби навбатӣ айди рақамаш 109 04 61. И наш шестой победитель, это участник с ID номером 109 04 61. Наши искренние поздравления. муборак бошад. ва акнун охирин седьмой автомин. охирин ғолиби фрибети 1555 мебинем ин нафар айди рақамаш чӣ гуна аст. 111 25 09. Наш седьмой победитель на сегодня, участник с ID номером 111 25 07. Поздравляем вас. муборак бошад дӯстони азиз. инак 7 нафар ғолиби аввалин барои бурд кардани фрибет бо маблағи 1555 сомонӣ муайян шуд. мо ҳамаи онҳоро муборакбод мегӯем ва албатта ҳамин айди рақамҳо дигар дар бозӣ яъне иштирок намекунанд. онҳо аллакай бурд кардан, ҷоизаи худро гирифтанд. тибқи қоидаи бозӣ, тибқи низомномаи бозӣ, онҳо дигар масалан бо ҳамин айди рақам ҳуқуқи иштирок кардан дар идомаи бозиҳоро надоранд.
Да, друзья, а мы с вами продолжаем. Если вы хотите выиграть по-крупному, переходим к главным призам. Угадай и забери свою мечту. Угадывай исходы матчей, выигрывай невероятные призы, такие как iPhone S, iPhone 16 Pro Max, Sony PlayStation 5, и твоя удача уже здесь. дӯстони азиз, идома медиҳем пахши мустақими худро ва бори дигар хотиррасон мекунем ки дар саҳифаҳои иҷтимоии формула 55 дар Instagram, Telegram ва TikTok пахши мустақим ҳоло рафта истодааст ва ҳамчунин дар сомонаи formula55.tg ҳам шумо метавонед пахши мустақимро тамошо кунед ва шоҳҷоизаи асосӣ тавре болотар ишора кардем. Ин автомашинаи Mercedes SLS аст. خب اینک دوستان عزیز 5 نفری دیگر حالا معین میشوند. آنها برای 5 فریبت نوبتی که مبلغش اصلا 2555 سومونی است حالا با بازی وارد کرده میشوند و ما طوری گفتیم اید رقم ها در برنامه رندمایزر جای داده شده است. خیلی اید رقم های زیاد هم هست و اکنون ما توجه میکنیم با 5 نفر غالب که صاحب همین قدر مبلغ میشوند. Сейчас в прямом эфире мы узнаем ID этих счастливчиков. Бобо, начнем? Бале, да, давайте خب начнем. دوستان عزیز توگمه پخش میکنیم و اولین غالب رو که صاحبی 2555 سومونی میشود میبینیم. اید رقمش رو که چگونه است. خب 146 85 92. Участник с ID номером 146 85 92. Поздравляем вас. Фрибет 2555 сомони отправляется именно к вам. مبارک باشد. مبارک باشد به همین نفر و اکنون میرویم برای معین کردن غالب دوم. اید رقم 141 96 04. Второй наш участник, кто также сегодня считается победителем, это у нас участник с ID номером 141 96 04. بله دوستان عزیز توجه کنید با پخش مستقیمی که در صفحه‌های اجتماعی اینستاگرام، تلگرام، خب تیک تاک و همچنین سامانه فرمولا 55 رفته ایستاده است چون که شانسی بهترین است برای اونهایی که در همین دوره اکسیا اشتراک کردن. خب حالا می‌بینیم باز غالب نوبتی رو اید رقمش 163 95 65 این غالب سیوم است. Третий наш победитель, участник с ID номером 163 95 65. Наши искренние поздравления. مبارک باشد. مبارک باشد و حالا دو نفری دیگر باید معین کرده شوند. می‌بینیم نفری چهارم رو اید رقمش 163 85 92. Четвертый наш участник, кто также получает фрибет 2555 сомони, это у нас участник с ID номером 163 85 92. Наши искренние поздравления. بله مبارک باشد و 2555 سومونی برد کردن. شاید همون نفرایی که فریبت رو با مبلغ‌های گوناگون برد میکنن شاید اندکی راه افتاده هم شوند چون که همه اونها فکر میکنن برای شاه جایزه ماشین آرزو دارن که صاحب همین شاه جایزه اساسی شوند ولی به وقتشون 2555 یا 1555 میشوند. Но я думаю, то, что каждый абсолютно участник хочет все-таки увидеть свою ID на экране, вне зависимости от того, это фрибет, бонус или же малышка Mercedes CLS. بله اگر مثلا از میان ID هایی که اشتراک میکنند برد نکردند شاید بیشتر رو افتاده میشن ولی وقتی مبلغ برد کردن تا یک اندازه شاید خوشحال هم میشن اما فکر میکنم نفری که بختش اومد میکنه صاحب ماشین میشود حالا کی میشود معلوم نیست. خب فریبتی آخرین مبلغ 2555 سومونی رو حالا معین میکنیم و توگمه رو پخش میکنیم دوستان عزیز. اید رقم 102 54 75. Наш пятый счастливчик на сегодня, участник с ID номером 102 54 75. Наши искренние поздравления. مبارک باشد با همون 5 نفره که صاحب 2555 سومونی شدند. حتما شرکت فرمولا 55 این مبلغ هایی که شما برد کردید و اشتراک کردید در این اکسیا اون رو به شما میدهند و البته فکر میکنم روزهای بعدی در تماس خواهند شد. و اکنون بزرگترین فریبت 3 عدد هر یکی با مبلغ 5555 سومونی. باز مبلغ زیادتر. بله. و دوستان عزیز ببینید یک مرتبه قریب زیادتر از مبلغ 2555 سومونی میرود با مبلغ 5555 سومونی و تنها 3 نفر اینجا برد میکنند در این البته فریبت و
ҳар яке онҳо метавонанд соҳиби 5555 сомонӣ. сомонӣ шаванд. меравем. бале. тугмаро пахш мекунем. нафари аввалин 109-33-64 ин айди рақамаш, дӯстони азиз. Первый наш участник, кто становится обладателем фрибета 5555 сомонӣ, это у нас участник с ID номером 109-33-64. Наши искренние поздравления. муборак бошад ба он нафаре ки ҳоло 5555 сомонӣ бурд карданд. иштирокчии фаъол фикр мекунам ки дар ҳама аксияҳои формула 55 иштирок карданд. хуб, нафари дуввум 104-20-42. Второй наш счастливчик с ID номером 104-20-42. Наши поздравления. муборак бошад. ва нафари охирин. Да, Алло, мы третий видим. счастливчик на сегодня. хуб, айди рақамаш 130-84-65. Третий наш счастливчик с ID номером 130-84-65. Наши поздравления. муборак бошад бинандаҳои азиз, онҳое ки моро мустақиман тамошо карда истоданд ва ин аксияи ширкати формула 55 дар соли 2026 аст ки ҳоло дар пахши зинда шумо дар телеграм, инстаграм, тикток ва сомонаи формула 55 тамошо карда истодед ва акнун боз якчанд бонусҳои дигар бо маблағҳои муайян ҳаст. аз ҷумла 3 бонус, 3 нафар метавонад бо маблағи 1555 сомонӣ яке аз ғолибони албатта ин аксия шавад. ва меравем ба барои муайян кардани 3 нафари дигар ки инҷо муайян шудааст бонус ва маблағ 1555 сомонӣ. як маротиба нишон диҳед хайрина барои бинандаҳое ки моро айни ҳол тамошо карда истоданд. ва шурӯъ мекунем. Да, шурӯъ давайте мекунем. начнем. тугмаро пахш мекунем. 133-7007. Наш первый участник, кто становится обладателем бонуса 1555 сомонӣ, это у нас участник с ID номером 133-7007. Наши поздравления. муборак бошад. ва ҳоло нафари дуввумро мебинем. хоб, айди рақамаш 137-39-36. Второй наш участник, победитель с ID номером 137-39-36. муборак бошад ба ҳамин нафар. ва ҳоло нафари охирин ки 1555 сомонӣ бурд мекунад, мебинем ки айди рақамаш чӣ гуна аст. 149-69-13. Третий наш участник, победитель на сегодня с ID номером 149-69-13. Поздравляем вас. муборак бошад дӯстони азиз. ҳоло 3 ғолиб барои гирифтани 1555 сомонӣ муайян шуданд ва боз идома медиҳем пахши мустақимро. Да, дорогие друзья, кроме того, в нашем мобильном приложении тебя ждет увлекательная акция. Стань королем прогнозов. Собери серию точных предсказаний в нашей акции «Прогноз Микс». Участвуй бесплатно и борись за приз 155 сомонӣ фрибета. бале, дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунем ки ин аксияи ширкати формула 55 аст ки аз 16 феврал шурӯъ шуда буд то 17 апрел идома кард ва дар ин муддат шумораи зиёди айди рақамҳо дар ин бозӣ иштирок карданд ва аз миёни ҳамаи онҳо як нафар соҳиби шоҳҷоиза мешавад ки он ҳам автомошинаи Мерседес аст. Только один хедлайнер, счастливчик. бале, ва ҳоло хайрина идома медиҳем. боз ду нафари дигар бонус бо маблағи 2555 сомониро бурд хоҳад кард. ва ҳоло мебинем ки ин нафарони хушбахт ки ҳастанд, айди рақамашон чӣ гуна аст. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба нафари аввал. айди рақамаш 151-7052. Первый наш победитель, кто становится обладателем бонуса 2555 сомонӣ, это у нас участник с ID номером 151-7052. Наши поздравления. муборак бошад. ва ҳоло нафари дуввумро мебинем ки маблағи 2555 сомонӣ бонусро бурд мекунад. айди рақамаш 150-50-94 аст. муборак бошад.
Второй наш участник, кто сегодня также считается по праву победителем, с ID номером 150 50 94. Наши поздравления. дӯстони азиз, интрига, ҳассосият дар бозӣ ҳоло боз ҳам идома дорад, бармегардад ва ҳоло боз як нафари дигар ки бонус бо маблағи 5555 сомониро бурд мекунад, муайян хоҳад шуд. ин нафар ки аст мо намедонем ва танҳо барномаи рандомайзер ҳоло муайян мекунад ки кадом айди рақам баъд аз пахш кардани тугма муайян мешавад. биёед мебинем. айди рақами 119 98 92. Наш победитель с ID номером 119 98 92. Наши поздравления. бале дӯстони азиз, танҳо як нафар бонус бо маблағи 5555 сомониро бурд кард. Да. Также мы не забыли о фанатах единоборств. Эксклюзив для любителей ММА. Получите бесплатный прогноз на бои супер ММА и шанс выиграть 155 сомони фрибета. Мы увеличили сумму приза. дӯстони азиз, акнун вақти он расидааст ки ба калонтарин ҷоизаи пулӣ дар ин аксия, дар ин бозӣ бармегардем. маблағи 10,000 сомонӣ ва ягона нафаре ки ҳоло соҳиби 10,000 сомонӣ мешавад, баъд аз чанд лаҳза, баъд аз чанд сония муайян хоҳад шуд. Ну что ж, через буквально несколько секунд, да, мы определим этого счастливчика, кто становится обладателем 10 тысяч сомони, кто, так скажем, сорвал джекпот. Бобо, давайте узнаем это с помощью ва рандомайзера. шаффоф аст дӯстони азиз, барномаи рандомайзерро як маротиба пахш мекунем ва айди рақам мебарояд. таваҷҷӯҳ кунед. 1 2 ва 3 101 65 00. Наши искренние поздравления. Победитель с ID номером 101 65 00. муборак бошад ва соҳиби ҳамин айди рақам ки дар ин аксия, дар ин бозӣ иштирок карданд ва соҳиби албатта маблағи 10,000 сомонӣ шуданд. Да, дорогие друзья, и завершаем наш обзор самой простой и бесплатной возможностью получить фрибет. Проверь свою интуицию бесплатно. Угадай точный счет матча Формула 55 и получи 155 сомони фрибета на счет. Переходи на сайт и угадывай точный счет. Formula55.tj. хайрина ва лаҳзаи бисёр ҳам ҳассос фаро мерасад. Самый эмоциональный момент, да, сегодняшнего нашего розыгрыша. Мы уже подошли к этому моменту, чтобы узнать имя этого хедлайнера, имя этого счастливчика, кто, думаю, что кому позавидуют очень многие сегодня, не так ли? бале, воқеан ҳам ҳамин гуна ва тамоми он нафароне ки ҳоло фрибетҳоро бурд карданд бо маблағҳои гуногун, ҳамаи онҳоро табрик мекунем ва шумо ҳам яке аз нафарони хушбахт будед дар ин аксия, дар ин бозӣ ки соҳиби маблағҳои пулӣ гардидед. ва акнун ман рости гап тасаввур намекунам ки ҳоло барои бозӣ шоҳиҷоизаи асосӣ чӣ гуна бозӣ сурат мегирад, ки кадом нафар муваффақ мешавад. зеро дар ҳамин лаҳзаҳо, дар ҳамин дақиқаҳо, дар ҳамин сонияҳо нафари хушбахт, Кому-то хуштоле прямо сейчас улыбнется удача и судьба в том числе. Ну, что ж, мунтазир ҳастанд ҳамаи онҳое ки моро дар пахши мустақим тамошо доранд. воқеан ҳам бовар нокарданист ва орзуи як нафаре ҳоло амалӣ мешавад ки шояд орзу дорад ки соҳиби автомошина шавад. шояд ҳамон нафар умуман дар фаъолияташ, дар ҳаёташ ягон маротиба соҳиби мошина шудааст. шояд шуда бошад ҳам, аммо соҳиби мерседес нашудааст. ба ҳар сурат мебинем, чунки ин шоҳиҷоизае ки барои шумо тарғиб кардем, реклама кардем, арзишаш хеле ва хеле баланд аст, дӯстони азиз. Ну что ж, давайте прямо сейчас с помощью нашего рандомайзера определим нашего победителя, нашего главного хедлайнера сегодняшнего розыгрыша. бале, ва дӯстони азиз, агар шумо омода бошед, мо ҳам омода ҳастем ва онҳое ки бо 4 чашм нигоҳ мекунанд дар экранҳои телевизорҳои худ. Каждый хочет увидеть свою ID на экране. ва аммо як нафар соҳиби ҳамин мерседес мешавад. фикр мекунам лаҳзаи бисёр Барабанная дробь. ман рости гап намехоҳам ки ҳоло ҳамин рандомайзерро пахш кунам. шояд баъзеҳо баъд аз баромадани як айди рақам шояд хеле хафа мешаванд, хеле
нигарон мешаванд ки чаро айди рақами ман набаромад, чаро айди рақами масалан як нафари дигар. Но не стоит забывать, что у нас только один победитель. бале як Да? нафар ва дӯстони азиз, агар шумо омода бошед, мо омода ҳастем. оғоз кунем як нафари муваффақро. Давайте не будем томить, чтобы все уже скорее узнали ID нашего победителя. Ну что ж, вы готовы? ман тайёр ҳастам дӯстони азиз. бо дасти ларзон ҳоло тугмачаро пахш мекунам. ин дӯстони азиз як бозии шаффоф аст. масалан тавре дида истодед барномаи рандомайзер ҳамаи айди рақамҳо дар он ҷой дода шудааст ва аз миёни хеле зиёди айди рақамҳо як нафари он ҳоло муайян мешавад. меравем хайрина. Давайте. 1, 2 ва 3. Ну что ж, это ID нашего победителя, Бале. нашего счастливчика. Бобо. 157 88 23 дӯстони азиз. 157 88 23. Наше искреннее поздравление. Именно участник с этим ID, наш хедлайнер, наш победитель. бале Mercedes CLS отправляется именно к вам. бале ва дӯстони азиз, як қоидаи дигар, агар ба зангҳои мо ҳамин нафар ҷавоб нагуфтанд, соҳиби айди рақам, ки мо баъд аз чанд лаҳза ба он кас занг мезанем, агар 4-5 маротиба занг мезанем, ба занги мо ҷавоб надоданд, ҳеҷ гап нест ва баъд аз албатта боз чанд рӯз, аниқтараш 30 рӯз, ҳатман бояд бо кормандони ширкати Формула 55 дар тамос бароянд ва омода соҳиби ёни тӯҳфаи худро гиранд. хайрина, медонӣ номи ҳамин нафаре ки айди рақамро бурд кардааст чи аст? Не, намедонам ка нигӯед. бисёр номи зебо ҳам ҳаст. номашро эълон кунем айни ҳол. дӯстони азиз, ин нафар Раҳим Нурхонов ном дорад, ки соҳиби албатта автомашинаи Mercedes CLS гардид. Наши Муборак бошад. искренние поздравления. Именно вам сегодня улыбнулась Занг мезанем. удача. дӯстони азиз, Видимо, вы очень хороший человек. бале ҳоло ман аксашро ҷустам, ки наёфтам ва акнун занг мезанам ба ҳамин нафар, ба Раҳим. хуб, балангӯякро баланд мекунем то барои шумо ҳам бинандаи азиз фаҳмо бошад. ҳамин нафаре ки дӯстони азиз ҳоло ба телефонаш ҷавоб намедиҳад, шояд айни ҳол муштарӣ ба дар занги пахши мустақим оро тамошо накардааст. аниқ агар тамошо мекард, аллакай баъд аз 2 маротибае ки занг рафт ҷавоб мегуфт. ва шояд хоб аст ва шояд интизор надорад ки як орзуаш амалӣ шуд. хуб, мебинем. хуб, Давайте еще Шат. раз ему позвоним. бале. дастгоҳи муштарӣ хомӯш карда шуд ва ё берун аз як маротиба дӯстони азиз занг рафт, вале хомӯш карда шудааст. аниқ ҳамон пешгӯии ман хоб аст ба фикрам. хуб, занг мезанем, мушкил нест. агар ба занги мо ҳам ҷавоб надоданд, рӯзҳои дигар метавонанд ба кормандони ширкати Формула 55 занг бизананд. айни ҳол муштарӣ ба занги шумо 2 маротиба занг задем, хайрина. хуб, занг мезанем, боз занг мезанем, лекин гап сари он ки агар ҷавоб надиҳад, Чикор мекунем? ҳичи дар ихтиёри кормандони Формула 55 мегузорем ва ҳатман онҳо рӯзҳои дигар занг мезананд ва метавонанд ҷоизаи худро омода гиранд. агар дар давоми 30 рӯз ба зангҳо ҷавоб надиҳад ва ба алоқа набарояд, чӣ кор карда мешавад? ҷоизаи асосии автомошина бекор карда мешавад. 100%. хуб, дӯстони азиз, онҳое ки номи ҳамин нафарро ман эълон кардам шуниданд, Раҳим Нурхонов, ҳатман ба алоқа бароед, занг бизанед ки ҷоизаи асосиро бурд кардааст. ҳоло мебинем ки ба занги мо маротибаи сеюм ҷавоб медиҳад ё на. айни ҳол муштарӣ ба занги шумо ҷавоб дода намед
3 маротиба занг задем. 3 маротибаи дигар мо занг мезанем, лекин баъд аз чанд лаҳзаи танаффус. Хуб, дӯстони азиз, ҳамин аксияе ки ширкати Формула 55 барои муштарионаш кард, воқеан ҳам яке аз писандидатарин аксияҳо ҳаст, чунки дар баробари шоҳҷоизаи асосии автомашинаи хуб Mercedes SLS ҳамчунин боз чанд фрибетҳо бо маблағҳои гуногун буд ки соҳибони худро аллакай пайдо карданд. Муборак бошад ба ҳамаи онҳо ва ба он нафаре ки шоҳҷоизаи асосиро ҳам бурд кард. Ширкати Формула 55 бо ин иқдоме ки ҳоло барои муштаринаш пеша кардааст, боз талош мекунад ки мин баъда боз ҷоизаҳои нав ба навро барои муштаринаш пешкаш кунад. Воқеан ҳам фикр мекунам яке аз иқдомҳои бисёр хуб барои аслан мардон, барои бонувон нест. Ё бонувон ҳам ҳастанд? Не. Почему бы и нет? Шояд бошад. Хуб, агар соҳиби шоҳҷоиза як бону мешуд, боз фикр мекунам интригаи бештар мешуд дар ҳамин аксияи ширкати Формула 55, вале мутаассифона бонувон камфаъол ҳастанд. Шояд варзишро дӯст намедоранд. Шояд. Хайрина чӣ? Ман дӯст медорам. Кадом намуди варзиш? Баскетбол. Аҷоиб. Аҷоиб. Хуб, маротибаи 4 занг мезанем ба ҳамин муштарӣ. Раҳим. ниҳол муштарӣ ба занги шумо ҷавоб. Хуб, 4 маротиба ҷавоб нагуфтанд. Як маротибаи дигар занг бизанем. Хуб, занг мезанем як маротибаи дигар. дӯстони азиз, бисёр лаҳзаи хуб, пурэҳсос, пурҳаяҷон, вале мутаассифона ҳамин муштарие ки ғолиб шуд, соҳиби мошин гардид, ба зангҳои мо ҷавоб намедиҳад. Думаю, да, все-таки с вами согласна, что он спит. Шояд мумкин, Раз не поднимает. бале, шояд телефонашро фаромӯш кардааст дар куҷое, дар хона ё ягон ҷои дигар, шояд бо ягон кор машғул аст. Хуб, мо занг задем 5 маротиба ва ба зангҳои мо ҷавоб нагуфтанд. Акнун ба хотири ҳамин ғолиб Раҳим Нурхонов, ҳоло мо як фазои тантанавӣ месозем. Праздничный, да? Бале. Давайте. Ва Раз, два, три. три. Это в честь нашего победителя. Муборак кто бошад, становится дӯстони азиз. обладателем Муборак бошад, Mercedes муборак бошад. CLS. ба ғолиби албатта Mercedes CLS Раҳим Нурхонов, ки ҳоло дар аксияи ширкати Формула 55 ки аз 16 феврал шурӯъ шуд то 17 апрел идома кард, соҳиби шоҳ ҷоизаи асосӣ шуданд. Мо албатта аз номи худ, аз номи тамоми кормандони ширкати Формула 55 табрик мекунем ва он нафароне ки муваффақ нашуданд, ғолиб нашуданд, бояд ҳаракат кунанд, шояд дар аксияҳои минбаъда ғолибият ба даст меоранд. Да, я с вами полностью согласна. Еще раз поздравляем нашего победителя. Бале. Давайте позвоним ему Як все-таки мартиба еще, дигар. да, последний раз, чтобы Бале. точно убедиться. В прямом эфире ему позвоним. хуб, агар ҷавоб надиҳанд, мо ҳам пахши мустақими худро ба поён мерасонем ва бо шумо хайрхуш мекунем. аниқ ҷавоб намедиҳанд. 6 маротиба занг задем, дӯстони азиз, ба соҳиби ҳамин айди рақам ки айди рақамашон дар экранҳои мо шумо ҳаст 154 4104. 4104 ва мутаассифона ҷавоб надоданд ба занги мо, вале ба ҳар сурат муборак бод мегӯем ва бовар дорем ки ҳатман ба зангҳои кормандони ширкати Формула 55 ҷавоб мегӯянд ва омада тӯҳфаи худро мегиранд. Дар назди дарвозаи албатта ин ширкат мошин гузошта шудааст, хеле мошини зебо ва ҳама орзу мекунад ки соҳиби ҳамин ҷоиза шавад. Да, я уверена, что в скором времени мы свяжемся с победителем. Также, в свою очередь, искренне поздравляем нашего победителя. Всем нашим участникам желаем удачи в дальнейшем. Не расстраивайтесь, у вас еще будет шанс участвовать в наших акциях и стать победителями. Формула 55, мы делаем спорт интереснее. Пока-пока. Бобо Холмуродзода ва Хайрина. Хайр.